ассалому алайкум бародарон хоҳарони азиз муҳтарам аҳли гурӯҳ. аввало рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. ман хеле шод ҳастам ки имрӯз имконият дорам тавассути ин техникаи муосир бо шумо ҳамсӯҳбат шавам ва омадам ҳамон ҳадияе ки дар сутури гурӯҳамон монда будам аз номи кулли модарон, аз номи хоҳарон ва апаҳое ки тавассути дасти шифобахши ҳамин бародари азизам Бахтиёрҷон шифои комил, шифои оҷил ёфтанд, миннатдории худро бо ҳамин сипоснома арзи эҳтиром намоям ва бигӯям ки илоҳо парвардигор танат сиҳат бошад, ба табибон ниёз надошта бошӣ, чун мисли худат фардҳои бароманд, мардҳои ба обу рӯву бо эҳтирому ба нангу ба номус дар миллати ман хеле зарур ҳастанд. 100 сол бизист, 100 соли дигар ёдат кунанд, 100 асри дигар номат ҷовид монад Бахтиёрҷон. Амин. Аллоҳу акбар. Муборак бошад. шумо ҳам ҳаракат кунед ки мисли Бахтиёр дар амин пешрафти ҳаёти мамлакат, ҷомеа, дар ободонии ватан саҳмгузор бошед ва сазовори анаша дуои неки гули зардам мешавед. Бas мо хиёл кардем ки гули зард ай группа қар кард рафт, яки гап шада гирифтем. Не мегам ма телефону забит шуда буда, хай мо пага бо пайваст мекунем, апамон қатъимон то охира ҳаста. Иншоалло ҳамин ниятҳои апамам дора, оянда дамо ҳамин ниятҳоеро дастгирӣ мекунем. мо чанд сол азият мекашидем, ин 4 рӯз омадесем, шукри худо нағз хоб мерам. қариб чанд сол ман на хоб карда метонистам, на раг гашта метонистам. Дастест? Худо раҳмат. Касам меомад, сараш чарх зада меомад. ай хоб мехестам, як хом ин тараф мерам, як хом ям гум шудаст. Ӯ рафтеста чикар нав 4 рӯз шид. иншоалло худо барори кор ҳамада дар амони худо бошем. раҳмат. намеарзад.